салом ба ҳамаоноҳое ки гӯш ба қимор ин соат моро тамошо доранд. Ман Муҳаммад Гаиров ва ин канали Барса ТЖ аст ки дар бораи яке аз бузургтарин дастаҳои ҳама давру замонҳо Барселона мегӯем. Ғайр аз он ки барои Барселона мегӯем, мо албатта мухлисони худро ба зодрӯзояшон муборакбод мегӯем. Барои онҳо тансиҳатию хотирҷамӣ таманно дорем ва ҳам гуфтанем ки агар касе ягон мушкилӣ дорад, озурда набошад ки дар дунё кори ҳал мешудагӣ нест. Ҳама корҳо хуб мешаванду табҳо болида. Муҳим гуфти билайн дар тарафи тобон бошед ва гуфти қадами қурбон дар сари паворот. Акнун дар бораи мавзӯи асосӣ, ана инро муборакбодӣ ба рӯзи 23 феврал мегӯянд. Албатта муборакбодӣ дар нохунак. Ба фикрам фаҳмидед ки ман чиро дар назар дорам. Бале, ман бохти Барселонаро аз Манчестер Юнайтед дар бозии Лигаи Аврупо дар назар дорам. Имшаб вақте мо ҳама аз иди артиш ҷашн гирифтем, дар дили шаб Барселона дар варзишгоҳи Олд Траффорди шаҳри Манчестери Англия бо Манчестер Юнайтед тақдири рохат ба марҳилаи дигари Лигаи Аврупоро ҳал карданд. Пеш аз он ки бевосита дар бораи бозие ки дар Олд Траффорд баргузор шуд, бигӯем мехостам дар бораи вазъи дастҳо то ин бозӣ чанд ҳарф гуфта бошам. Барселона қабл аз бозӣ бо МЮ дар доираи бозиҳои Ла Лига Кадисро дар майдони худ қабул карда бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард. Серхи Роберто ки Педриро дар миёнаи майдон иваз кард, голи якуми Барсаро зада, сипас Левандовски ҳисобро бар 2-0 расонид. Ин голҳо ба охири қисмати якум рост омаданд. Яъне Барса дар ҳолати хуби равонӣ ба ин бозӣ меомад. Аммо мушкилоти кадрии Барселона хеле калон аст. Зеро Педри бо иллати ҷароҳат ва Гави бо иллати корти зиёдатӣ дар ин бозӣ ширкат карда натавонистанд. Усмон Дембеле бошад инак чандини вақте аст ки бозиҳои Барсаро аз лазарети даста тамошо мекунад. Манчестер бошад дар Премер Лигаи Англия Лестерро бо ҳисоби бузурги 3-0 мағлуб кард. Решфорд дубл карда, Санчо иловатан як голи дигар зад. Яъне Манчестер ҳам дар ҳолати хуби рӯҳиву равонӣ қарор дорад. Бахусус лидери даста Решфорд ки қариб дар ҳар бозӣ гол мезанад. Дар қиёс ба проблемаҳои кадрии Барселона Манчестер чандон проблема надошт ва Тенхак имкони зиёди истифодаи бозингарони худро дошт. Дӯстон, сарпарвасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии дар Каталония баргузор шуда нишон дод ки айни замон Барса ва МЮ ба чӣ қодиранд. Аз рӯи исои мусовии бозии якум гуфтан мумкин ки қувваҳо айни ҳол баробаранд. Яке дар Ла Лига сарнишини ҷадвал ва дигаре дар сегонаи Премер Лигаи Англия. Ана ин ҷо зура ёбу гир. Аммо бозии имшаба ҳамаро дар ҷои худ гузошта ба ҳама саволҳо ҷавоб гуфт. Хави имшаб бар муқобили Девоҳои сурх Тер Штегенро дар дарвоза гузошта, Араухо, Жуэл Кунде, Кристенсен ва Балдиро барои муҳофизати хати дифоъ баровард. Дар миёнаи майдон бошад Де Йонг, Бускеси аз балница ҷавоб шуда ва Кесие пайдо шуданд. Дар набудани Гави сегонаи хати ҳуҷумро Левандовски, Рафиня ва Серж Роберторо ташкил карданд. Рости ман гоҳ-гоҳ хавиро фаҳмида наметавонам. Барои мисол чаро Ферран Торрес ё Ансу Фати Неву Сержи Роберто дар ин мавқеъ бозӣ кард. Ҳарчанд ки гуфти кампири хосият кал додари кур ё гуфти бачаҳои кӯчаи мо аз ҳардуи онҳоам ягон понташ нест, аммо ба ҳар ҳол Манчестер аз дақиқаҳои аввал нишон дод ки дар Олд Траффорд хуҷаин аст. Барселона бошад контрҳуҷум мекард ва дар яке аз чунин ҳуҷумҳо Деви Калони, яъне капитани МЮ Бруно Фернандеш дар дохили ҷаримагоҳ бар муқобили Балде қоидаи бозиро вайрон кард ва Климан Турпе ба нуқтаи пеналти ишора кард. Левандовски тӯбро дар нуқта шинон ва гуфти Игнат Петрович там уже дело техники. Манчестер як қисмати дароз дигар муқобили Барселона чизе карда натавонист ва ин ҳисоб то охири қисми якум боқӣ монд. Дар қисми дуюми бозӣ Тенхак комилан дастаи дигарро ба майдон овард ва ин даста ҳамагӣ баъди 2 дақиқа аз оғози қисми дуюм Тер Штегенро маҷбур кард ки тӯбро аз дарвозаи худ бигирад. Фред исои бозиро баробар кард. Паритет дар бозӣ то дақиқаи 73 идома кард то он ки Антони голи дуюми Манчестерро бизанад. Дар идома Хави, Ансу Фати, Ферран Торрес ва Алонсоро ба майдон овард. Аммо агар ин ду аввал чизе метавонистанд, дар ҳамун кампнол мекарданд. Аммо шогирдони Тенхак ин бозиро то ҳадди ғолибият бурда тавонистанд. Шояд ҳамин вариант барои Барселона варианти хубам ҳаст, зеро акнун Барса тамоми хушу гӯши худро ба ду фронт равона мекунад. Дар пеш Эл Класико дар доираи бозиҳои ҷоми Испания ва албатта бозиҳои муҳим дар Ла Лига истодааст ки фикр дорам барои Хави муҳимтаранд. Лигаи Аврупоро бигзор дастаҳои нодидаи ин мусобиқа гирам. Ба ҳама эҳтироме ки ба дигар дастаҳо дорем, Барселона паррандаи парвози баландтар аст ва Хави имсол бояд Ла Лигаро бигирад ва оянда бо рӯҳияи наву тоза дар
лигаи чемпионҳо бозӣ кунад. барои имрӯз тамом. озурда нашавед ки Барселона бой дод. гуфти ҳамсояи мо гоҳ-гоҳ шундақа боладем. албатта ғалабаҳо дар пешанд. бо умеди ғалабаҳои бузурги Барса инҷо худоҳофизӣ мекунем ва хотиррасон мекунем ки бозии навбатии худро Барсаи мо рӯзи 26 феврал бо Алмерия дар сафар баргузор мекунад. ба шумову Барселона барор мехоҳам. дӯстони хубу ҷони ман, ба канали мо обуна шавед ки ҳама ахбори муҳимро дар бораи дастаи дӯстдоштаатон ёбед ва албатта поёни ин навор агар як лайки худро дареғ надоред, гуфти кампири хосият биҳишта аз худ мекунед. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаёча дар паноҳи Аллоҳ.